замон аллакай барои истиқболи шоистаи рӯзи ҷаҳонии футбол аввалияи дастаи истиқлол таваҷҷӯҳ мекунем. Дар хати дарвоза рақами 1 Никола Стошич, футболбозони Табрез Исломов, рақами 10 капитани даста Алишер Ҷалилов, рақами 21 Ромиш Ҷалилшавӣ, бозигарони ин тим 4-2-3-1 аст. Рақами 3 Тони Бикатал, рақами 73 Алишер Баротов, онҳо се дифоъгари маркази мустақим, онро шумо тамошо кунед. оғоз мешавад рақобат ва футболбозони дастаи вақт ҷузат медиҳад. Тоҳирҷон Тағоизода бошад, ирсоли тӯбро анҷом дод, хело хуб буд. Илотуро мебинем, дар ин бора каме бадтар хоҳем гуфт. Вазъияти хатарнок аст ва чӣ зарбаи хубе. Ирсоли тӯб ва фурсати беҳтарин Сергей Яворский худи Истиқлол ҳастанду дар ҳайати ин тим бозӣ мекунанд. Вазъияти хатарнок аст. То 17 сола иштирок карда буданд. Фурсати навбатӣ, аммо Яворский боз ҳам дастаи Истиқлолро мебинем. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва Адам Ковач. шонси бисёр хуб метавонад пайдо шавад. Зарбаро мебинем ва фурсати беҳтарин. қаблӣ Муҳаммаҷон Насков пас дод ва зарбаи задаи Нуриддин Ҳамроқулов. Манучар Ҷалилов дарҳол аз ҷои худ боло шуд. ирсоли навбати тӯб ва чӣ ҳолат? Баррасӣ мешавад. пасию Нуриддин Ҳамроқулов, Сунатло Исмоилов, ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва чӣ гуна шонс. Вазъияти хатарнок аст. Зарбаро мезанад. Манучер зарба мезанад ва бисёр хуб, аммо дар ҳозе ки ҳатам албатта дифоъгари канорӣ аст. инҷо вазъияти хатарнок ба миён омад ва чӣ пешрӯи партофти ӯ гирифта нашуд. Вазъияти хатарнок аст ва дарвозабон Ҷалилов зарба зад. зарбаи бисёр хатарнок буд аз сӯи ӯ онҷо ҳам. ин бисёр хуб аз сӯи футболбозони дастаи вахш ба имконияти беҳтарин. Димитро Биланок, суръати баланди ӯ, вазъияти хатарнок аст. зарба ва дарвозабон бармегардонад. Алишер инак партофти тӯб аз сӯи ӯ ва чӣ гуна фурсат. дарвозабон наҷот. зарба аз масофаи дур, аммо Адам Ковач. Назаров хело хуб тӯбро нигоҳ дошт. пасию ба канор. аз ин ҷо ирсоли тӯб Ризо Деҳқонӣ ва зарбаи бисёр хуб аз сӯи ӯ. бештар аз голҳо маҳз тавассути вазъиятҳои стандартӣ ба ҳадаф расонида мешаванд. Ромиш хело хуб ба ҳуҷум пайваст мешавад. ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ва инҷо тӯбрабои футболбозони дастаи Истиқлолро мебинем. зарба аз масофаи дур. дарвозабон тӯбро аз дасташ раҳо мекунад. дар курсии бозигарони эҳтиётӣ ҳастанд футболбозоне ки метавонанд кӯмак кунанд. инҷо идомаи ҳуҷумро аз канори рост мебинем. фурсати бисёрам хуб, аммо ин ҳолат бартараф мешавад. хело хаставу афгор шудааст. дар ҳамин лаҳзаҳо садои ниҳоӣ рӯштаки довар баланд мешавад. бозии марказии давр дар лига доранд 0-0 бидуни гол хотима мебарад.